салому алейкум бародарони азиз, подписчикои муҳтарам. Касе ки дар канали мо меҳмонанд, ба ҳазор даҳаҷо нармани шишта ва навори моро тамошо кунед. мо мошинои арзон ва хубро пешкаши шумо мегардонем бародарони азиз. касе ки дар канали мо подписатсия кардаги нестад меҳмоно, подписатсия кунед, лайкҳоро бизанед, бачаҳко комментариҳоро пур кунед. Наворамо мо сар мекунем бародаро. мошинои соз хуб мондагием баҳри шумо бародарони азиз. мегзарем ба навори якмон бародарои азиз. навори якм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, нархаш 200 000 сомонӣ мега. шаҳри Кишарра, деҳаи Уртабуз. 3 комнатай, 6 сотиқ об дорад. телефон WhatsApp ҳаминҷадай 3/6 1 калидор 2/7/6 даруну берун шкатур монтаж кардагие. свет гузарондагӣ нест. мактаб наздикае. роҳи масҷиди Уртабуз 3 кӯча боло. нархаш 200 000 сомонӣ бародари азиз. бо савдо мешава. документаш 100%. фақат нотариус паре оформид. эълони диимон бародари азиз. эълони диимон Opel Opel Vectra A ноҳияи Вахш. солаш 1995. нархаш 25 000 сомонӣ. мотораш 1.6 простой. механик, газ, бензин дорад. дута номер мондагием бародарои азиз. касе ки мехара занг бизана, касе ки намехара бародаро беҳуда занг назанед. лайкора бизанед бародаро, подписатсия кунед. короче краска навай, 4 баллон 90%, 1 сол ҳуҷҷат, пеш электропакет, ҳамаш 100% бачаҳои азиз. бо айноми автотв муроҷиат кунед, харидани бошем бародари азиз. задагӣ пусидагӣ нестем. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинчаи нағзай. ҳамаи мешини ҳайш мекунӣ фақат бародари азиз. эълони сеюмон бародарои азиз. эълони сеюмонам Opel Astra F дар ноҳияи Кӯйбеш. солаш 1991. нархаш 25 000 сомонӣ. бо муомила дора бачаҳко дар комментария нависонанд бародар Opel Astra F мон. ина мондем. моторш 1.6 механика, газ, бензин. номераи русиям дорам мондагим, WhatsApp-ам ҳаст. баллонаш 70%, ҳолаташ хубай. 70% ҳолаташ хуб боша. хай шумодам хеле хубай бародаро. иншоалло ки ай номи канали мо занг бизанед да мо одамо. касе ки харидорӣ ҳастанд, касе ки мехарем меган занг бизанед. иншоалло ай номи канали мо бо шумода ягон сумо арзон мекунад. лайка бизанед бачаҳко. касе ки подписатсия кардаги нест, подписатсия кунед. эълони чорами мо бачаҳко. эълони чорами мо ҳам Opel Astra F дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мошину қакана нест бачаҳко. мошинчаи беҳтаринай, мошинчаи хубай. солаш кана нест, гуфтам ку солаш 1995. нархномаш 35 500 сомонӣ. бо иншоалло муомила дора бачаҳко. газ, бензинай. мотораш 1.6 механик. 4 дар центр марказ. 4 баллони нав дора. документаш то соли 2025. чашкош созай мега. бинед барои шумо чашкошам соз кардия. мақсади гапмон ки бародаро мошин хела мошини хубай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. инак вози мо бародаро навори панҷумона сар мекунем. эълони панҷам бародаро ишам Opel Astra F. бинед барои шумо имрӯз фақат Opel Astra F мондагием ки бародарои мо дар комментарияро пур кардагианд барои ҳамин Opel Astra F дар шаҳри Бохтар. нархаш 25 000 сомонӣ. солшам хай қаканам нестай бародаро. солаш 1991 сол. газ, бензин дора. моторш 1.6 механик.
ватсапша мондагием ҳамҷода. балонаш 80%, мотор простой. дидаем ки бародар мошин хела мошини хубай дар ҳолати хубӣ техникӣ қарор дорад. касе ки маъқулай бародара зангаш бизанен, касе ки харидорӣ ҳастай айноми автотв зангаш бизанен, иншоалло ки барои шумо бо арзон кам метавад машинчара. ҳозир навори шашмона сар мекунем. навори 6, элони 6. навори шашмон бародаро Daiwo Nexi. солаш 1996. дами боло номерошу нахай мондагем, ишам медонед шумо. Nexi-ча дар шаҳри Душанбе. нархаш 23000 сомонӣ. хай дар шаҳри Душанбе гаштагия мақсад дар раҳои рушд хела хубай бародаро, бад нестай. газ, бензин. моторш 1.6 литр, механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтаринай блок Astra чи Sidensi Astra чи 4 балон нав, аккумулятор нав. хамаш навай бардор азиз. амҷа хитон дидестен бихонем бо амҷода найсондагем. касе дар кор боша айноми каналимо занг бизане, иншоалло ки бо шумода арзон кам метия бардор. гуфтам ку беҳуда зангшон назанем. навори 7 мона озимо сар мекунем. бо навори 7 мегзарем. ваз 2107. ваз бисёр дамода маъқулай. ойначаша тимнид мекунӣ, балонаша нав мекунӣ бо худат. агар дар кор шава иловагӣ ай худат агар аз хотиш кунӣ, мошинчаи хубай. мошини ваз 2107 дар шаҳри Душанбе. нархаш 16500 сомонӣ. бензин, газай. моторша бинед чӣ хел кам расходай бародаро. 07 механик. мотор 07. краскаш тозаи бародаро. балона ҳам хеле балонои навай. зангш бизанем бародаро касе ки дар кор боша. дар ҳолати хеле хуби техникӣ қарор дора бачакои азиз. гуфтум ку бародаро касе да маъқулай зангш бизана. иншоалло бо айнумо каналимо занг бизанен, бо шумода арзон кам метия бародаро. инак ҳозир мегзарем мо ба навори 8. навори 8 мо Toyota Vitz. дӯстдорони Toyota Vitz ам бисёр бародаро. мошинча хеле мошинчаи хубай. чашмош ҳам хубай. балонаш навай. Toyota Vitz солаш 2016. кӯҳна нестай. 2016. дар шаҳри Душанбе. мошинчаи хеле навай бародаро. дар шаҳри Душанбе дар раи рушд гаштагиай. ягон ҷош задагӣ хироштагӣ нестай. мошин хулос дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархномаш 65000 сомонӣ. холи бензина бародаро. моторш 1.4 автоматикай. дӯстдорони автоматика хеле бисёр бародаро, майра медонам. касе да бо да ай мошино дар кор боша бародаро, да комментария бинависонен, мо шумода пешкаш мекунем бародаро. лайкора бизанем бачако. Toyota Vitz 2016. мошин дар Дубай нарх ба перекидка доставка то таҷики. хавсша худон медонед. навори наҳмона оз мо сар мекунем бо бародаро. Chevrolet Lacetti. мумкин ки дӯстдорони Chevrolet Lacetti ам бисёр боша бачако. Chevrolet Lacetti уха солаш кӯҳна нест. солаш ам хела соли навай бад нестай бародаро. солаш 2007. рақамошон ам боло дамондагем. иам дар шаҳри Душанбе гаштагия бачако. дар раи режд гаштагия иам. нархномаш 21000 сомонӣ. айнуми мо занг бизане, айнуми канали мо занг бизане, мега бо шумода арзон мекунам мета. бензин плюс газ будаст. хай моторш 1.8 бад нест, механикай. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дошта будааст. ира бинен телевизор дора. хела мошинчаи навай иншоалло. касе дар кора бардора зангш бизанен. касе ки харидор нестай беҳуда занг назанем бача.